тавре ки дар қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 июли соли 2010 таҳти рақами 344 дар бораи таъсис додани муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон омадааст, мақсади бунёдии марказро ба роҳ мондани пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон ташкил медиҳад. хушбахтона то имрӯз марказ дар ин самт ба дастовардҳои зиёду бесобиқа ноил гардидааст. натиҷаи чунин фаъолияти пурсамари мутахассисони марказ имрӯз аз тамоми гӯшаву канори дунё ба муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон муроҷиат мекунанд ва омада дар ин ҷо табобат мегиранд, ки ин рушди устувори илми тибби тоҷикро дар замони соҳибистиқлолии мамлакат нишон медиҳад. дастоварде ки ин навбат мутахассисони марказ ба он ноил гардиданд, ин нахустин маротиба дар ҷумҳурии тоҷикистон ва метавон гуфт, ки дар иттиҳоди давлатҳои мустақил гузаронидаи ҷарроҳии ғадуди зери меъда дар беморони қанди навъи якум мебошад. дар маркази пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон вобаста ба он ки мо пайвандсозии гурдара мегзаронем, пайвандсозии ҷигара мегзаронем, пайвандсозии мағзи сурхи устухона мегзаронем, имрӯз аввалин пайвандсозие буд дар соли 2020 вобаста он ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар равиши COVID-19 буд. мо ба ин нигоҳ накарда аввалин маротиба пайвандсозии ғадуди зери меъда ва гурдаро якҷоя симултанни ҷарроҳиҳо мегӯянд гузарондем, ки ин боиси ифтихори мо дар авлоди сино мебошад. ба натиҷаи арзишманд ноил гардидани олимони тоҷик дар ин самт як ҷаҳише ба ҳисоб меравад дар рушди илми тибби тоҷик. хушбахтона санаи 15 декабри соли 2020 дар маркази миллии илмии пайвандсозӣ пайванди ғадуди зери меъда ва гурда аз донори зинда барои бемор барои фарзандаш гузаронида шуд. бемори диабети қанд навъи як мушкилии ҷомеа гашта дар ҷумҳурии тоҷикистон ин беморон хеле зиёд мебошанд. хушбахтона бо шарофати истиқлолият, сулҳу ваҳдат, тинҷии амонӣ чунин ҷарроҳиҳо дар худи тоҷикистон ба анҷом расонида истодааст ва яке аз оризаҳои ин бемории норасогии бемори диабети қанд навъи як ин ба норасогии музмини кори гурдаҳо дараҷаи 5 оварда мерасонад, ки имрӯз ба воситаи ин ҷарроҳӣ ҳам пайванди гурда ҳам пайванди ғадуди зери меъда ба роҳ мондааст ва ҳолати беморон хуб мегарданд дар оянда. ва аз ҳама зарурият ин аст, ки пайванд аз донори зинда, яъне ки донор худи модари бемор мебошад, ки ҳам гурда ва қисман ғадуди зеримеъдаашро ба фарзанда ту ҳадия намудааст ва айни ҳол ҳам бемор ҳам донор дар ҳолати хуб қарор доранд ва ҷарроҳӣ хушбахтона бисёр хуб гузаронида шудааст. мушкилоти техникӣ дар ин бемор набуд. фақат дар ин бемор мушкилоти метаболитикӣ буд, ки набояд ки мо ба донор осеб расонем. аз рӯи протоколҳои байналмилалӣ ҳамаи камбудиҳое ки дар бемору дар донори мо буд, ҳамаи инҳоро мо бартараф кардем бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бо дастгирии вазорати тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон, бо дастгирии хадамоти тиббии тоҷикистон, ки ҳамаи маводҳои доруие ки ба мо лозим буд, ҳамаи ин доруҳоро ба мо сари вақт дастрас карданд. ҳамаи лавозимоти тиббие ки барои гузарондани ин амалиёти ҷарроҳӣ лозим буд, мо ҳамаи инҳо дастрас карда шуд. мо ҳамаи инҳоро ба назар гирифта амалиёти ҷарроҳиро гузарондем. хеле натиҷаи хуб ба мо дод. табибони муассисаи давлатии маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон ба ин дастовардҳои худ ҳанӯз қонеъ нестанд ва нақша доранд, ки дар оянда ба муваффақиятҳои аз ин ҳам беҳтар муяссар гарданд. тамоми кӯшиши мо фақат як чиз аст, фақат гузаштан ба ҷарроҳии марги мағзӣ аст. он нафарое ки тасодуф мекунад марги мағзӣ мешаваду мағзи сари онҳо фавт мекунад, бояд ки узвҳои як беморе ки фавти марги мағзӣ мешавад метавонад ки 10 бемори моро наҷот диҳад. мутахассисони ин боргоҳи илму таҷриба ҳамаи пешравиҳоро ба таваҷҷуҳу дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи тандурустӣ ва солимии аҳолӣ ҷиҳати татбиқи амалии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва истиқлоли давлативу оромии ҷомеаи тоҷикистон вобаста медонанд. онҳо ба ин назаранд, ки ҷавобан ба ин ғамхориҳо бояд мутахассисони тоҷик бештар заҳмат кашанд, ба мардум хизмати софдилона намоянд ва дар самти интихоб намудаашон ба дастовардҳои илмии баландарзиш ноил гарданд.